Идомаи гуфторҳои радиои фарҳанг. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. Маҳфили адабӣ ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Лоиқ Шералӣ. شنوندگان ارجمند یاد دارند که ما در گفتار پیشین به جای رسیدیم که دختر قیصر روم کتایون بلنداختر و جفت جوی شد. یکی مرد نیکو گشتاسب را گفت که تا چند در خانه نهان باشی، با من بیا تا کاخ و گاه ببینی و دلت از غم تهی گردد. و گشتاسب با آن مرد رفت. کتایون چون او را بدید دریافت که خوابش برآمد و پدر را گفت که از انجمن مردی را گزین کرده است برخ چون گلستان و بایال و کیفت. قیصر خشمی شد، اما بزرگان گفتند که خشمش نابجاست. قیصر به دختر گرامیش گفت که او را به گشتاسب می دهد، اما از گنج و تاج و نگین محروم می سازد. اما کتایون می گفت که اگر با گشتاسب به بخت خرسند باشد چه جای تخت و تاج و نگین است. پس هر دو از ایوان قیصر برفتند. کتایون گوهری داشت، به قیمت آن هر چه شایسته بود خریدند و با هم زیستند. قیصر را دختر دیگری بود، یکی مرد رومی به نام میرین او را خواستگاری کرد. قیصر میرین را فرمود که گرگی را بکشد که در بیشه فاسقون و سان اژدهاست. میرین پیش هیشوی آمد. هیشوی از آمدن گشتاسب او را خبر داد. میرین به او از شرط قیصر و گرگ بیشه فاسقون سخن کرد. گشتاسب گفت تیغ سلم بیارید و اسب سرفراز و گرم. هیشوی و میرین و گشتاسب طالب بیشه فاسقون آمدند. گشتاسب چون آن گرگ را بدید تیربارانش کرد، اما گرگ یکی افتاد و باز از جای برخاست و سرین بر سرین اسب گشتاسب زد و تا ناف او بدرید. گشتاسب پیاده شد، با تیغ بر میان سرش زد، پشت یال گرگ به دو نیم شد. میرین به گشتاسب هدیه ها آورد و خود سوی قیصر شتافت و گفت که زیانهای گرگ به پایان رسید. قیصر دخترش را به میرین داد. همکنون ادامه داستان را بشنوید. گویندگان ساربان، گلنسا زمانی، کمینه، نظام قاسم و بیرنگ کوهدامنی. Ба занӣ хостани Аҳран, духтари саввуми Қайсарро. Зи Мирин яке буд кеҳтар ба сол, зи гурдони румӣ бароварда ёл. Гави пурманиш номи ӯ Аҳрано, зи тухми бузургону рӯйинтано. Фиристод наздики Қайсар паём, ки эй номвар меҳтари некном, зи Мирин ба ҳар гавҳаре бугзарам, ба ганҷу ба теғу ҳунар бартарам. Ба ман деҳ кунун духтари кеҳтарат, ба ман тоза кун кишвару афсарат. Чунин дод посух ки паймони ман, шунидӣ магар бо ҷаҳонбони ман, ки домод нагзинад ин духтарам, зи роҳи ниёгони худ бугзарам. Чу Мирин яке кор бояд кард, вазон пас ту бошӣ маро ҳам набард. Ба кӯҳи Сақило яке аждаҳост, ки кишвар ҳама сола зу дар балост. Агар кам кунӣ аждаҳоро зерум, супорам ба ту духтару ганҷу бум. Ки ҳамтои он гурги шерафжан аст, дами заҳри ӯ доми оҳарман аст. Чунин дод посух ки фармон кунам, бадин орзу ҷон гаравгон кунам. Ба ёрон чунин гуфт кин захми гург, набуд ҷуз ба шамшери марди сутург. Зи Мирин кай ояд чунин кор кард, надонад ҳаме Қайсар аз мард мард. Шавам зу бипурсам бигӯяд магар, зи чора чӣ кардааст он чорагар. Бишуд то ба айвони Мирин чугард, парастандае рафту огоҳ кард. Нишастангаҳе дошт Мирин ки моҳ, ба гардун надорад чунин ҷойгоҳ. Ҷаҳонҷӯй бо кибри кундоварӣ, яке афсаре бар сараш қайсарӣ. Парастанда гуфт Аҳрани пилтан, биёмад ҳаме бо яке анҷуман. Нишастангаҳе сохт шоистатар, бирафт он ки ӯ буд боистатар. Чу Мирин бидидаш ба бар дар гирифт, парастидани меҳтар андар гирифт. Ба айвони Мирин намонданд кас, ду меҳтар нишастанд бар тахту бас. Баду гуфт Аҳран ки бо ман бигӯй, зи ҳар чат бипурсам ту кажжӣ маҷӯй. Маро орзу духтари кеҳтар аст, куҷо румро сар ба сар меҳтар аст. Чу гуфтам ба посух чунин гуфт боз, ки бар кӯҳ бо аждаҳо разм соз. Агар боз гӯйӣ ту ин разми гург, туи мар маро раҳнамои бузург. Чу бишнид Мирин зи Аҳран сухан, бупечиду андеша афганд бун. Ки гар кори он номдори ҷавон, ба Аҳран нагӯям намонад ниҳон. Сари мояи мардумӣ ростист, зи торию кажжӣ бибояд гирист. Бигӯям магар кон набарда савор, ниҳад аждаҳоро сар андар канор. ки аҳран бувад мар маро ёру пушт, надорад магар бод душман ба мушт. Барорем гард аз дили он савор, ниҳон монад ин роз як рӯзгор. Ба аҳран чунин гуфт каз кори гург, бигӯям чу савганд ёбам бузург, ки ин роз ҳаргиз ба рӯзу ба шаб нагӯйӣ кушода надорӣ ду лаб. Бихӯрд аҳран он сахт савганди ӯй, бипазруфт сар то сар он панди ӯй. Чу Қиртосро ҷомаи хома кард, ба ҳайшӯй мирин яке нома кард, ки аҳран ки дорад зи Қайсар нажод, ҷаҳонҷӯй бо ганҷу бо тахту дод. Бихоҳад зи Қайсар ҳаме духтараш, ки мондаст аз он духтарон кеҳтараш. Ҳаме аждаҳо доми аҳран кунад, бикӯшад сарашро ки бетан кунад. Биомад ба наздики ман чораҷӯй, кушода шуд он розҳо пеши ӯй. Аз он гургу он разм дида савор, бигуфтам ҳама ҳарчи омад ба кор. Чунон ҳам ки кори маро кард хуб, кунад бегумон кори ин мард хуб. Ду танро бар ин бум меҳтар кунад, ду хуршедро бар сар афсар кунад. Ситуд аҳран нома аз чораҷӯй, ба наздики ҳайшӯй бинҳод рӯй. Чу аҳран ба наздики дарё расид, ҷаҳондида ҳайшӯй пешаш давид. Аз ӯ бистуд он номаи дилписанд, бар ӯ офарин карду букшод банд. Бадӯ гуфт ҳайшӯй каз дӯстон, надонӣ ки вайрон шавад бӯстон. Яке номдори ғарибу ҷавон, фидо кард дар пеши мирин равон. Кунун гар кунад ҷанги нарраждаҳо, ба кӯшиш магар зу наёбад раҳо. Ту имшаб бадин мизбон рой кун, бинеҳ шамъу дарё дилорой кун. Чу фардо биёяд гави номҷӯй, бигӯям бадӯ ҳарчи гӯйӣ бигӯй. Ба шамъ оби дарё биёростанд, хӯришҳо бихӯрданду май хостанд. Чунин то сапеда зи ёқути зард, баромад бар ин гунбади лоҷвард. Зи дарё бидид аҳрани номдор, ки пайдо шуд аз дур гурди савор. Ҳаме тез бикшуд ҳайшӯй лаб, ки шодӣ куней номвар рӯзу шаб. Нигаҳ кун бар ин гурди қайсарнажод, ки гардуни гардон бадӯй аст шод. Ҳам аз тухмаи қайсарон аст низ, ҳамаш фарраву ганҷу ном асту чиз. Ба домодии қайсар омадш рой, ҳаме хоҳад ин корро раҳнамой. Чунӯ нест ҷуз қайсаронро ҳамол, ҷавон нест бо фарру бо бурзу ёл. Аз ӯ хост як духту посух шунид, кунун чораи дигар омад падид. Ҳаме гӯядаш аждаҳогир бош, гар аз хешии қайсар ожир бош. Ба пеши гаронмоягон рӯзу шаб, ба ҷуз номи мирин надорад ба лаб. Ҳар он кас ки ӯ ҳаст зебои тахт, бихоҳад ки монад бадӯ ному бахт. Яке бурзкӯҳ аст аз эдар надур, ҳама ҷои хӯрдан буду кому сур. Яке аждаҳо бар сари теғи кӯҳ, از او مردم روم یک سر ستوه، همه ز آسمان کرگس اندر کشد، ز دریا نهنگی دژم برکشد، همه دود و زهرش بسوزد زمین، نخواند بدان مرز چرخ آفرین. گر او کشته آید به دستی تو بر، شگفتی شود در جهان سر به سر. اگر یاورت پاک یزدان بود، به کام تو خورشید گردان شود. بر این برز و بالا و این زور دست، کنی اژدها را به شمشیر پست. کشتن گشتاسب اژدها را و دادن قیصر دختر خود را به اهرن. بشد اهرن و هرچه گشتاسب خواست، بیاورد و چون کارها گشت راست، ز دریا به زین اندر آورد پای، برفتند یارانش با او ز جای. چو هیشوی کوه ثقیلا بدید، به انگشت بنمود و دم درکشید. چو خورشید برزد سنان از فراز، خود و اهرن از راه گشتند باز. جهانجوی در پیش آن کوه بود، که آرام آن مار نستوه بود. جوان پیش زین اندر آویخت ترگ، به دل کرد آسان دم مار و مرگ. همی رفت گشتاسب تا پیش کوه، یکی نعره زد کاژدها شد ستوه. چون اژدها برز او را بدید، به دم سوی خویشش همی درکشید. بر او تیر بارید همچون تگرگ، چنان چون بریزد ز گلنار برگ. چو تنگ اندر آمد برش اژدها، همی جست مرد جوان زو رها. سبک خنجر اندر دهانش نهاد، ز دادار نیکی دهش کرد یاد. بزد تیز دندان بر آن خنجرش، همه تیغ ها شد به کام اندرش. همی ریخت زو زهر تا گشت سست، به زهر و به خون کوه یک سر بشست. به شمشیر برد آن زمان دست شیر، بزد بر سر اژدهای دلیر. همی ریخت مغزش بر آن سنگ سخت، ز اسپ اندر آمد گو نیک بخت. بکند اژدها را دو دندان نخست، وز آنجا بیامد سر و تن بشست. خروشان بغلتید بر خاک بر، به پیش خداوند پیروزگر. که او دادشان دستگاه بزرگ، بر آن گرگ و آن اژدهای سترگ. همی گفت لهراسب و فرخ زریر، شدند از تن و جان گشتاسب سیر. به بزم و به گاه شراب، همانا نبینند ما را به خواب. به روشن روان و دل و زور پاک، چنین اژدها را فکندم به خاک. به جز رنج و سختی نبینم به دهر، پراکنده بر جای تریاک زهر. گرم زندگانی دهد کردگار، که بینم یکی روی آن شهریار. بگویم که بر من چه آمد ز تخت، همی تخت جستم که گم گشت بخت. پر از آب رخ بارگی برنشست، همان خنجر آب داده به دست. چو نزدیک هیشوی و اهرن رسید، همی یاد کرد آن شگفتی که دید. بدیشان چنین گفت کاین اژدها، بر این خنجر تیز شد بی بها. شما از دم اژدهای بزرگ، پر از بیم بودید و از کار گرگ. مرا کارزار دلاور سران، سرافراز با گرزهای گران. بسی سخت آید ز جنگ نهنگ، که از ژرف دریا برآید به جنگ. چنین اژدها من بسی دیده ام، که از رزم او سر نپیچیدم. شنیدند هیشوی و اهرن سخن، از آن نو به گفتار و دانش کهن. هم اندر زمان آن دو گردن فراز، برفتند و بردند پیشش نماز. به گشتاسپ گفتند کای نره شیر، که چون تو نزاید ز مادر دلیر. خدای جهان مر تو را باد یار، که ما را ز زور تو شد راست کار. بیاورد اهرن بسی خواسته، گرانمایه اسپان آراسته. یکی تیغ پذرفت و اسپی سمند، کمانی و 10 چوبه تیر و کمند. به هیشوی دادان دگر هرچی بود، ز دینار و از جامه نابسود. چنین گفت گشتاسپ با سرکشان، کز این کس نباید که یابد نشان. نه از من که نر اژدها دیدم، هم آواز آن گرگ بشنیدم. و از آن جایگه شاد و خرم برفت، به سوی کتایون خرامید تفت. بشد اهرن و گاو گردون ببرد، تنی اژدها کهتران را سپرد. که این را به درگاه قیصر برید، به پیش بزرگان لشکر برید. خود از پیش گاوان گردون برفت، به نزدیک قیصر خرامید تفت. بر او اندرون آگهی یافتند، جهان دیدگان تیز بشتافتند. چو گاو اندر آمد به هامون ز کوه، خروش آمد اندر میان گروه. از آن زخم و آن اژدهای دژم، کزو بود بر گاو گردون ستم. همی آمد از چرخ بانگ چکاو، تو گفتی ندارد همی گاو تاو. هر آن کس که آن زخم شمشیر دید، خروشیدن گاو گردون شنید. همی گفت که این زخم آهرمن است، نه شمشیر و نه خنجری اهرن است. همان گاو قیصر ز ایوان براند، بزرگان و فرزانگان را بخواند. بدان اژدها بر یکی جشن کرد، ز شبگیر تا شد جهان لاجورد. چو خورشید بنهاد بر چرخ تاج، به کردار زر آب شد روی ساج. فرستاد قیصر سقف را بخواند، بر خویش بر تخت زرین نشاند. ز بطریق و از جاسلیقان شهر، هر آن کس کش از مردمی بود بهر. به پیش سکوبا شدند انجمن، جهان دیده و قیصر و رایزن. به اهرن سپردند پس دخترش، به دستوری مهربان مادرش. از ایوان چو مردم پراکنده شد، دل نامور زان سخن زنده شد. چنین گفت که امروز روز من است، بلند آسمان دل فروز من است، که همچون دو داماد من در جهان، نباشد کسی از کیهان و میهان. نبشتند نامه به هر مهتری، کجا داشتی تخت با افسری، که نر اژدها با سرافراز گرگ، تبه شد به دست دو مرد سترگ. ҳунар намудани Гуштосп дар майдон. Яке манзаре буд ба айвони хеш, бароварда чун тахти рахшони хеш. Ба майдон шуданди ду домоди ӯй, биёростанди дили шоди ӯй. Ба тиру ба чавгону захми синон, ба ҳар донише гирд карда инон. Ҳаме тохтанди чапу дасти рост, ту гуфтӣ саворӣ бар эшон сазост. Чунин то баромад бар ин рӯзгор, биомад Катоюни омӯзгор. Ба Гуштосп гуфт эй нишаста дижам, чӣ дорӣ ба андеша дилро ба ғам? Баром аз бузургон ду меҳтар буданд, ки бо тоҷу бо ганҷу афсар буданд. Яке он ки нар аждаҳоро бикушт, фаровон бало диду нанмуд пушт. Дигар он ки бар гург бидрид пӯст, ҳама Рум яксар пуровои ӯст. Ба майдони Қайсар ба нангу набард, ҳамон босмон андар оранд гард. Назора шав он ҷо ки Қайсар бувад, магар бар дилат ранҷ камтар бувад. Баду гуфт Гуштосп кай хуб чеҳр, зи Қайсар маро кай бувад ёду меҳр. Туро бо ман аз шаҳр берун кунад, чу бинад маро мардумӣ чун кунад. Валекин туро гар чунин аст рой, напечам зирои ту эй раҳнамой. Бифармуд то барниҳоданд зин, бар аспе ки андар навардад замин. Биомад ба майдони Қайсар расид, ҳаме буд то захми чавгон бидид. Аз эшон яке гӯю чавгон бихост, миёни саворон дарандохт рост. Барангехт он борагиро зи ҷой, ялонро ҳама суст шуд дасту пой. Ба майдон яке низ гӯяш надид, шуд аз захми ӯ дар ҳаво нопадид. Саворон куҷо гӯи ӯ ёфтӣ, ба чавгон задан ҳеҷ наштофтӣ. Шуданд он замон румиён зардрӯй, ҳама пок бо ғулғулу гуфтугӯй. Камон баргирифтанду тири хаданг, бирафтанд чанде саворони ҷанг. Чу он дид пас гурд Гуштосп гуфт, ки акнун ҳунарҳо набояд нуҳуфт. Биафканд чавгон камон баргирифт, зеҳу тири ӯ даст бар сар гирифт. Нигаҳ кард Қайсар бар он сарфароз, бар он чангу ёлу рикеби дароз. Бипурсиду гуфт ин савор аз куҷост, ки чандин бупечад чапу дасти рост. Сарафроз гурдон басе дидаам, саворе бадин гуна нашнидаам. Бихонед тозу бипурсам ки кист, фариштааст ё номҷӯй одамист. Бихонданд Гуштаспро пеши ӯй, бупечид ҷони бадандеши ӯй. Ба Гуштасп гуфт эй набардаст савор, сари саркашон афсари корзор. Чӣ номад ба ман гӯй шаҳру нажод, варо зин сухан ҳеҷ посух надод. Чунин гуфт кин хору бегона мард, ки аз шаҳр Қайсар варо дур кард. Чу домод гаштам зи шаҳрам биронд, кас аз дафтараш номи ман бар нахонд. Зи Қайсар ситам бар Катоюн расид, ки марде ғариб аз ҷаҳон баргузид. Нарафт андар он ҷуз ба оини хеш, аз он ростӣ хорӣ омадш пеш. Ба беша дарун он зиёнкор гург, ба кӯҳ андарун аждаҳои сутург. Сароншон ба захми ман омад ба пой, бадон кор ҳайшӯй буд раҳнамой. Ки дандонҳошон ба хони ман аст, ҳамон захми ханҷар нишони ман аст. Зи ҳайшӯй Қайсар бипурсад сухан, наваст ин нагаштааст кори кӯҳан. Чу ҳайшӯй шуд пешу дандон бибурд, гузашта суханҳо бар ӯ баршумурд. Ба пӯзиш биёрост Қайсар забон, бадӯ гуфт бедод рафт эй ҷавон. Кунун он гиромӣ Катоюн куҷост, маро гар ситамгора хонӣ равост. Зи мирину аҳран барошуфту гуфт, ки ҳаргиз намонад сухан дар нуҳуфт. Ҳамон гаҳ нишаст аз бари бодпой, ба пӯзиш биомад бари покрой. Ба духтар чунин гуфт пас шаҳриёр, ки эй пок пайванди беҳрӯзгор. Туи дар ҷаҳон мар маро чашми рост, ба ҷуз ту дилам орзуе нахост. Бипурсӣ аз ин ҷуфту анбози хеш, магар бар ту пайдо кунад рози хеш. Ки орому шаҳру нажодаш куҷост, вагарна нагӯяд ба мо гуфти рост. Чунин дод посух ки пурсидамаш, на бар домани ростӣ дидамаш. Нагӯяд ҳаме пеши ман рози хеш, ниҳон дорад аз ҳар кас овози хеш. Зи ҳар чаш бипурсам нагӯяд тамом, Фаррухзод гӯяд ки ҳастам ба ном. Гумонам ки ҳаст аз нажоди бузург, ки пархошҷӯй асту марди сутург. Ваз он ҷойгаҳ сӯи айвон гузашт, сипеҳр андар ин низ чанде бигашт. Чу Гуштасп бархост аз бомдод, сари пурхирад сӯи Қайсар ниҳод. Чу Қайсар варо дид хомӯш бимонд, бар он номвар тахти заррин нишонд. Камар хост аз ганҷу ангуштарӣ, яке афсари пургуҳар қайсарӣ. Бибӯсиду пас бар сари ӯ ниҳод, зи кори гузашта ҳаме кард ёд. Чунин гуфт бо ҳар ки буд ёдгир, ки бедор бошед бар нову пир. Фаррухзод ро ҷумла фармон баред, зи гуфтору кирдори ӯ магзаред. نامه قیصر به الیاس و باش خواستن از او. به قیصر خزر بود نزدیکتر، و ز ایشان بدش روز تاریکتر. به مرز خزر مهتر الیاس بود، که پور جهاندیده مهراس بود. به الیاس قیصر یکی نامه کرد، تو گفتی که خون بر سر خامه کرد. که چندی به افسوس خوردی خزر، کنون روز شادیت آمد به سر. کنون ساو بفرست و باژ گران، گروگان از آن مرز چندان سران. وگرنه فرخزاد چون پیل مست، بیاید کند روی کشور چو دست. چو الیاس برخواند آن نامه را، به زهراب برزد سر خامه را. چنین داد پاسخ که چندین هنر نبودی بروم اندرون پیشتر. اگر من نخواهم همی باژ روم، شما شاد باشید از آن مرز و بوم. چنین دل گرفتید از این یک سوار، که نزد شما یافت او زینهار. چنان دان که او دام آهرمن است، وگر کوه آهن همان یک تن است. تو او را بدین جنگ رنجه مکن، که من با درازی نمانم سخن. فرستاده برگشت مانند باد، پیامش سراسر به قیصر بداد. بپیچید قیصر ز گفتار او، برآشفت و بشکست بازار او. سخن چون به میرین و اهرن رسید، ز الیاس و آن دام کو گسترید. فرستاد میرین به قیصر پیام، که این اژدها نیست کاید به دام. نه گرگ است کز چاره بی جان شود، وز آلودن زهر پیچان شود. چو الیاس در جنگ خشم آورد، جهانجوی را خون به چشم آورد. نگه کن کنون کان سزاوار مرد، از او چند پیچد به دشت نبرد. غمی گشت قیصر ز گفتارشان، بپژمرد از آن تیره بازارشان. فرخزاد را گفت پرمایه ای، سر روم را همچو پیرایه ای. چنان دان که الیاس شیروژن است، که اسپ افگن و پیل رویین تن است. اگر تاو داری به جنگش بگوی، به کژی مجوی اندرین آبروی. اگر جنگ او را نداری تو پای، بسازیم با او یکی خوب رای. به چربی ز ره بازگردانمش، سخن با هزینه برافشانمش. بدو گفت گشتاسپ کاین جستجوی، چرا باید و این همه گفت و گوی؟ چو من باره اندر نشانم به خاک، ندارم ز مرز خزر هیچ باک. ولیکن نباید که روز نبرد، ز میرین و اهرن بود یاد کرد. که ایشان بر رزم اندرون دشمنی، برآرند و کژی و آهرمنی. چو لشکر بیاید ز مرز خزر، نگهبان من باش با یک پسر. به نیروی پیروزگر یک خدای، چو من با سپاه اندر آیم ز جای. نه ایلیاس مانم نه با او سپاه، نه چندان بزرگی و تخت و کلاه. کمربند گیرم شو از پشت زین، به ابر اندر آرم زنم بر زمین. دگر روز چون بردمید آفتاب، چو زرین سپر می نمود اندر آب. ز سوی خزر نای رویین بخاست، همی گرد بر شد به خورشید راست. سرافراز قیصر به گشتاسپ گفت، که اکنون جدا کن سپاه از نهفت. چو گشتاسپ از شهر بیرون کشید، گوان و یلان را به هامون کشید. همی رفت با گرزه گاوسار، چو سرو بلند از لب جویبار. همی جست بر دشت جای نبرد، ز هامون به ابر اندر آورد گرد. چو الیاس دید آن بر و یال اوی، چنان گردش گرز و کوپال اوی. سواری فرستاد نزدیک اوی، که بفریبد آن رای باریک اوی. بیامد بدو گفت کای سرفراز، ز قیصر بدینسان تو چندین مناز. کزین لشکر اکنون سوارش تویی، بهارش تویی، نامدارش تویی. به یک سو گرای از میان دو صف، چه داری چنین بر لب آورده کف؟ که الیاس شیر است روز نبرد، به ابر اندر آرد ز شمشیر گرد. اگر هدیه خواهی ورا گنج هست، مسای از پی چیز با رنج دست. فرستاده برگشت و آمد چو باد، همی کرد پاسخ به ایلیاس یاد. چو خورشید شد بر سر کوه زرد، نماند آن زمان روزگار نبرد. Шумо маҳфили адабиро ба истиқболи ҷашни ҳазораи Шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед. Анҷоми гуфтори адабӣ.